салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом алейкум бародарон, номи ман Парвез. Шумо видеоро тамошо кардед на канали Тухи ТВ. барномаи комментҳоя хеле накардиста будем, хай ба сабабҳои шахсимон хай сарш кардем, иқа комментария гирифтагем, мехонем. Якум комментария як кас нависта: Тухи ТВ клип шнапса гуфтен мекунем, чӣ шуд ҳамун клип? ваъда додем мекунем клип ҳоли сар накардем. Рости гап неким сценариаша туғри ҳамаша кардагем. Як рӯз ҷудо мекунем, иншоалло 2-3 рӯзда клипа сёмка мекунем. Мумкин дер 10 рӯз пас клип буроя. Обязательно клип мебуро. гуфтан рӯзи якум батли Шон МС ва Райдер мешава. Чӣ шуда батли ҳамуво ё бо накардан батлшона? Имрӯз батлшон гузашт. Инами рӯз якум числая батлшон гузашт. Мумкин ин видео дуюм буроя. батлшон гузашт. Ман ҳамунҷа будам, шахсан ман батл 100% гузаштага. Мебуро рӯзои наздик дар канали Сунат Шариф. Шахр Қатӣ эълон батл кай мебуроянд? Шахр Қатӣ акаи Саид батл намекунанд тамоман, барое ки чиз номумкина. Мумкина ё пулша ёфтанаш номумкина, барое ки акаи Саид 50,000 сомон мега, ай пула шахр ёфтан наметавонад. Тухи ТВ гапто надорум, амиш навса дастгирӣ кайсем, молодси. Саломат бош брат. Рости гап яш навса не, мо ҳамаро дастгирӣ мекунем. Касе чизи гуфтага, чиз визда, чи блогери новичока ё навай, касе чиз гуфтага мо ёрдамаш кардагем. Шнавсам ёрдам мекунем. Чӣ бане? Ё мумкин шумо клип карданашро дар назар дошта бошен. Хай чӣ ба қатъи ҳама блогеру реперои маъшҳур ҳамкорӣ мекунен? Шумо сёмкашон мекунен, не ки қатъи Шон МС намекунен. Масалан, ман фикри шахсӣ ман мегӯм, чизе ки ҳаста ҳамро мегӯм. Блогерои маъшҳуран касе ҳастанд, мисол ваё хучон меган, мо мекунем, мо ба вера занг намезанем биё ҳамкорӣ кунем шахсан. Мақсад качествои кормон дар ҳавоё маъқула ё ки намедонем ё худмо маъқулем. Хоҳишам агар як бор меганам, мо коршо набуд мекунем, взаим намеша. Шон МС ягон бор нагуфта имро, лекин бигаям мекунем, проблема нест. батли нави ку Сиван чӣ шуд? Шумо сёмкашон мекунед? Батли Сивану нави КМС ба фикрам меша рӯз шаъниқ кардаги нестанд. ба фикри мо сёмкашон намекунем, иша ҳеч гуфта наметавонам, ҳозирашта ҳеч кан намедонам, лекин батли аввал бояд шава, рӯзи шаъниқ нест. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. Али Алиев нависта: Эки хит кард Карлеон қатъи шахр гапош гирехтага, да вақти гап задан номи вая намегира. Ки хит кард? Класс мона. Мақсад чизи шахсии хучона, рости гап ман намедонам гапошон гирехтага ё не ва намедонам гап бар номи шахра чӣ ва нагирифта, ман ишам намедонам. И комментария ай видеое ки Карлеон дар барномаи мо иштирок кардага, савол додага Алишер ки чӣ ба канали нав шуди, якчи проблема мега ин хеле сабаб мухлисо гуфтан, ин хеле гуфтан, бо якчанд проблема мега. Ба фикр ҳамин гапа дар назар дорам. Рости гап мо аниқша намедонем. Хай ягон барнома шуд, мепурсем ай азиз Карлеон. ҷонон канал кушодай бо хати шумо. ҷонон канал кушодагай ҷонон ТВ. Ака қати мо қати мисол командаи ВМО ба фикрам уҷа мера иҷа мебиёне ки мисол тара қати моя. Як аз дигар нависта ки батли Райдеру Шон МС да ба гуфти шумо ки мебара. Ака ира бисёр касо медонанд ки чиза инимина батлда Райдер мебара. иш фикри шахсии ман, ҳозир ман дар видео гуфтастам, фикри шахсии ман. Бо ҳам бисёриам медонанд. Шон МС мисол
уқа техника надора ба ҳисоб райдер ба фикри ман мебурад. Ака мо батла уже дидем, хай бохтон шумо тамошо кунем. Як ҳазига нависта ки ё батли Шон МСУ райдер чӣ шуд? Уже на якум шудеста, оли ё Россия наомад я. Мумкин бародар худ видеоро надида бошӣ. Батл дар Душанбе меша, Тоҷикистонда меша. Уже дар Душанбе батл гузашт. Видеош ба наздикӣ мебурад. Тоқи ТВ ваъда кардем клипи нави MC ва Landmaster мекунем. Ҳамун ваъдатон чӣ шуд? 5 моҳ мо ждат кардем. 5 моҳ не, мумкин зиёд шуда боша. Клипи нави MC ва Ленда мекунем ба наздикӣ ва ба наздикӣ барнома кардагем, сюрприз шудагем. Клип аниқ мешава ба сифати аъло. Ждат кунем. Дер як моҳ пас мебурад. Хоб, комментҳо ҳамин хай бисёри баъд аю ман ҳамин қаша хондум, бисёри баъдаш бемаъне меша. Ҳамин даркориёшро гуфтум шумода. Фикротон дар комментария нависед, савол дошта бошед, чӣ савол дар барномаи оянда мехонем саволотона. Саломат бошед. Силкаи комментария будагӣ дар дорони регистратсия кунен. Промокод Тоқи ТВ қатъи якум депозит $100 бонус дорад. Саломат бошед.